рӯзҳои охири фасли баҳор ба ҳисоб мондаанду ва акнун аз пайи он тобистон фаро мерасад. фарорасии фасли гармо дар ноҳияи восе бо боришоти борон, тағйирёбии ҳаво ба қайд гирифта шуда, рӯзҳои 10 то 12 моҳи июн аз ҳавои мӯътадили салқин деҳқонон истифода намуданд. аз ҷоли хоҷагии деҳқонӣ фаровон дар заминҳое ки маҳсулоташонро ҷамъоварӣ намуданд, аз фурсати қулай истифода намуда кишти такрориро тез ва хушсифат анҷом доданд. барои киштакорӣ кардан то 16 июн ҳамин моҳра мумкин аст ки пахта кунем. баъди 16 метавонем ки ҷигорӣ кунем. дигар маҳсулоти кишоварзӣ аз он ҷумла пирозӣ, бодринг, ҳамин кишто кардан мумкин аст. ҷигорӣ ҳам даже тухмӣ гирифтан мумкин аст кишти такрорӣ. кишти такрорӣ агар хоҷагидорон пахта коридонӣ бошанд, бояд то рӯзи 16 июн онро анҷом диҳанд. ин тавсияи мутахассисон аст ва хоҷагидорон бо истифода аз имкониятҳояшон ҷалби техникаву мошиналотҳои кишоварзӣ дар пайи иҷрои нашабардорнамои кишти такрорӣ корҳои саҳроиро ба таври шабонарӯзӣ ба роҳ монданд. имсол кишоварзони ноҳия дар майдони 5219 гектар кишти такрории зироатҳои кишоварзӣ бояд гузаронанд. албатта нақшае ки ба мо гузошта шудааст, албатта дар хоҷагиҳои деҳқонӣ ва ба ҳамаи ҷамоатҳои деҳқон дастрас шудааст ва ният дорем ки албатта дар кишти такрории зироатҳои кишоварзӣ аз қабили зироатҳои ғалладонагӣ, ҷоримакаи дон, мош, шолӣ ва зироатҳои хӯроки чорво, сабзавот, пулезӣ киштнамоем ва барои таъмини амнияти ҳозиқավորии мамлакат саҳми худро гузорем. файздин шеру ба ҳайси мутахассис дар хоҷагии деҳқонӣ фаровон фаъолият менамояд. масоҳати 24 гектар ин майдони меҳнат бо маслиҳат ва тавсияҳои ӯ кишти пахта гузаронида шудааст. дар маҷмӯъ ғайр аз ин заминҳо 360 гектар замини пахтаи хоҷагиҳои ҳамсоя бо маслиҳати файзиддин кишту парвариш меёбанд. пахта алҳамдулилла сад бошад созай фақат кор кардан кор. ҳамин 50-60 рӯзига барои пахтакорӣ мондай. баъзе одамо мегӯянд ки ов пахта зарар дорад. ма дар ҳамин қасими соли корӣ ма нафаҳмидастам ки барои чӣ ов хуни пахта бошаву бо пахта ов зарар доштааст. ова зарари нокуша ман надидам. фақат бемаҳал ов мегиранд, аз заҳро истифода намебаранд. аз ҳамин ҳисоб ҳосилнокии пахта паст мешавад. мо соли 2024 ҳар гектар то 36 центр ҳосила гирифтагием дар соли 2024. имсол ҳози ҳеч гуфта наметавонем, имсол ниятмо бастара кард. аз рӯи мушоҳидаи мутахассисони раёсати кишоварзии ноҳия, ҳолати ниҳолҳои пахта нашунамои он дар заминҳои ин хоҷагӣ то ҳамин давра дар ҳоли хуб қарор доранд ва бо мақсади истифодаи самараноки замин вусъати кишти такрорӣ ва шиносоӣ бо ҳолати нашунамои ниҳолҳои пахта ва истифодаи таҷрибаи пешқадам дар ин хоҷагӣ ҳамоиши омӯзишӣ доир гардид, ки дар он роҳбарони хоҷагиҳои деҳқонӣ, раисони ҷамоатҳои деҳот иштирок намуда аз таҷрибаи пешқадами хоҷагии деҳқонии фаровон баҳравар гардиданд. гузориши хоҷа Назрив Худойназар Зуҳуров аз ноҳияи Восе барои барномаи иттилооти Навид.